модар бемор шавад, тамоми муҳити хонавода бемор мешудааст. як рӯз модари ман ҳам бемор буд. чеҳрааш заъфарон, дастони лоғару ожангбастааш ларзон, мӯйҳои сафедаш парешон дар як кунҷи хона хобида ба зур нафас мекашид. ҳар рӯз барои дидорбинии модарам хешу табор ҳамсояҳо меомаданд. хона пур аз меҳмон буд. мо фарзандон дар гирди дастархон нишаста модари ғаниматамонро нигоҳ мекардему орзуи як табассум, як ҳарфаки ширинаш будем. касе ба неъмати дастархон даст дароз намекард, чунки модар бемор буд. ин ҳолатро дида замони кӯдакиам ба хотирам омад. аз мактаб меомадаму модарро ҷустуҷӯ мекардам. модарро ки медидам хотирам ҷамъ мешуд. омади бачам? Асалом. Салом бачам, салом. аввал савол медодам. Авқат дорем? Гӯшт намондем. Ай, дорем бачам, дорем. Рафтем бачам. Гӯшт намонди? агар хӯрок шӯрбо бошад, модар гӯшти хӯрокашро ба ман медод. ман он вақт фикр мекардам ки модар бо мазза будани гӯштро намедонад. аммо фарзанддор шудам. фаҳмидам ки агар фарзанд хӯрад, хӯрок боз ҳам бомаззатар мешудааст. шабонгаҳ як ҷойи хоби дароз меандохт модар. болиштҳоямонро гузошта қатор шуда мехобидем. ҳар кас ҷои худро дошт. фарзанди хурдӣ дар пеши модар, ман ки аз ҳама фарзанди калонӣ будам, дар назди дар мехобидам. Ман дар пешо чахом. баъзан аламам карда баҳс мекардам ки Элча, чӣ дорам ман дар пеши дар хонерам? модар дилбардорӣ мекард. Ай, охи ту бачаи калони ку бачам. Бачаи далери, бачаи зури наметарси. Хобра бачам, хобра. Ку? О, ҷони оча. як шаб табам баланд шуд. тарсида аз хоб хестам ки модар дар даст пиёла об ва дору дар болои сарам нишастааст. Ку инай дорура бихӯр. Бихӯр, тез сият меша, бихӯр. субҳу бедор шудам. модарам дар наздам буд. хурсанд шудаму пурсидам: Очаҷон, ҷон. шаб дар пеши ман хӯ рафте? модар бошад маро оғӯш гирифту гирья кард. он шаб то саҳар дар сари болинам нишаста будааст. ман ҳамон вақт нағз фаҳмидам ки модар новобаста аз сину сол ҳамаро баробар дӯст медоштааст. дар назди модар нишастам. дар як даст об, дар дигар даст дору дорам. модарҷон, ҳамина хӯред гуфта муроҷиат кардам. модар чашмонашро ба зур нимроғ мекарду боз мепӯшад. модарам бемор аст. ай худо, ҳадаи ҷонаш бифирист. ба модарам шифои комилу оҷил аз хазинаи ғайбият иноят фармо. модарҷонам ба ман дар кор аст.